барселона намехоҳад аз футболбози калидияш Лионел Месси ҷудо шавад. Тибқи иттилои Мундо Депортиво президенти бошгоҳ Хосе Бартомеу боварӣ дорад, ки Мессиро фурӯхтан нашояд. Агар футболбози аргентинӣ барои гузариш дархост пешниҳод кунад, даста омода аст, ки ӯро рухсат диҳад, аммо ҷуброни рухсат 700 миллион евро арзёбӣ мешавад. бошгоҳи Барселона боварӣ дорад, ки Месси бозингари асосии ҳайати даста маҳсуб мешавад. ғайр аз он, шумораи зиёди шартномаҳои таблиғотӣ ба ӯ вобаста карда шудааст, ки каталониҳо намехоҳанд ӯро аз даст диҳанд. ёдовар мешавем, ки сарвони бошгоҳи Барселона чанде пеш бо сармураббии ҷадиди даста Роналд Куман мулоқот кардааст. Пас аз мулоқот, радиои Каталония Расси тафсилоти суҳбатро эълон кард. Ба гуфтаи он, Месси ба Куман фаҳмонд, ки вай аз рафтан аз дастаи каталонӣ даст накашидааст. Куман дар ҳайати Барселона тағйирот ворид карданист. Суарез дар рӯи хат нест. Сармураббии ҷадиди бошгоҳи Барселона Роналд Куман дар бораи хариди аввалини хеш тасмим гирифт. Мураббии тими мунтахаби Ҳолланд гузариши муҳофизатгари тими Аякс Дони ван де Бекро ба бошгоҳи каталонӣ исрор мекунад. Куман ба ин бовар аст, ки ван де Беки 23 сола хати байни бошгоҳро эҳё мекунад. тибқи иттилои Марк, бо сабаби арзиши гарони футболбоз 45 миллион евро, каботпуршҳо омодаанд, ки ҷойгузини ӯ Луис Суаресро ба шартнома дохил кунанд, ки таваҷҷӯҳи он аз роҳбарияти бошгоҳи Аякс аллакай эълон шудааст. Ҷорди Фар мехоҳад Клоп мураббии каталониҳо шавад. Номзад ба президенти бошгоҳи Барселона Ҷорди Фар зикр кард, ки вай бо намояндагони сармураббии дастаи Ливерпул Юрген Клоп гуфтушунид карда истодааст. Ӯ кӯшиш дорад, то Клопро ба Камп Nou ҷалб кунад, агар ӯ дар интихоботи баҳори соли 2021 пирӯз шавад. агар Куман бо муваффақият кор кунад, албатта хоҳад монд. мо ҳамаи имконоти имконпазирро баррасӣ карда истодаем ва аллакай бо Юрген Клоп тамос гирифтем. зеро ба назарам чунин менамояд, ки чунин мураббӣ ба дастаи Барселона лозим аст. футболбози навраси тоҷики муқими Россия Фазлиддин Наҷмов, ки дар академияи Спартаки шаҳри Москав тамрин мекунад, аввалин шартномаи расмии худро дар футболи касбӣ ба имзо расонид. ӯ бо дастаи футболи то 16 солаи Спартак қарордод бастааст. Фазлиддин нимуҳофизатгар буда бозингари тими миллии наврасонии Россия маҳсуб мешавад.